ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчиёни муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 19 октябри соли 2025 дар ҳамин субҳ навор кардем барои шумо. чӣ хеле ки бардор азиз дар аблошкаи навор диден, яъне ки листат карда истода буден 185 000 сомонӣ дар ҳақиқат бардор азиз ҳаст. дилатон дур наравад, хоҳишмандам наворро аз аввал то охир тамошо кунед ва барои реклама кардан марҳамат метавонед ки муроҷиат кунед. имо, ватсап, телеграм ҳамаш ҳастаи. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. шахсоне ки нав омадаед, агар меҳмон бошед, хоҳишмандам лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. тамошо кунед навори имрӯзара. нафарое ки дар Москвавский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъкарда дошта бошед, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалиш қадом, баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. дӯстон, мегзарем ба эълони аввалмон, ба эълони якмон. навор аз сабабе ки бардор азиз як 5 дақиқа баъд бисёртарам ҳатто камтарак давонида бош. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст, дар деҳаи Истиқлол. дорои 4 ҳуҷра ва 6 сотиқ замин. ака бардор азиз маълумоташа мегумтон, хоҳишмандам гӯш кунед. 350 000 нарх. дорои 4 дар хона ва 6 сотиқ. айни ҳол дӯстони азиз, рақамҳое ки дар рӯи навор дида истодаин 989 17 17 35. 5 километр аз шаҳр дуртар аст. 4 дар хона дорад, кухни дорад, баня дорад бародар азиз дар дарунаш. 6 сотиқ худи ҳавлӣ, боз дар берунаш бародар азиз 4 сотиқ барои боғ кардан дорад. об дорад, барқ дорад бародар азиз. 2 мактаб дар наздикиаш. масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ дӯстон ҳамаш 100%, худи яка гуфтан 100%, бечизҳои дарунаш фурӯхта мешавад. ака баъзе аз чизи чорае ки ака дар кура, яъне ки мегираш бо тамоми чизи чораш не мақсад. агар ки бародар азиз гап нофаҳмо бошад, метавонед ки навора камтар боз қафо кунед, гапома гӯш кунед. сироошна фурӯхта мешавад бародар азиз. дар наздики тамоми намуди мағозаҳо ҳаст. фақат харидори аниқ бошад, марҳамат занг зана, мега маблағ дар кор аст, аз ҳамин сабаб хонаро бояд бифурӯшем. боз арзон мешавад ба ҳамон шахсое ки дар ҳақиқат харидор бошанд. агар ина марҳамат бисёри баъд бардор азиз, хонаро таъриф кардан шарт нест. чунин ҳолат, чунин состоянӣ бо чунин нарх. мегзарем ба эълони дуюмон. эълони дуюмон чиye бародар азиз? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун будааст. дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки дар Қумсангир дӯстон, дар деҳаи Чордалин. дорои 3 дархона ва 15 сотиқ замин бо нархи 150 000 сомонӣ. ана бародар азиз, касоне ки дар Ҷайҳун ҳастен, касоне ки дар Қумсангир ҳастен, марҳамат занг бизанед. 3 ҳуҷрага бо чунин ремонт. ҳолат ҳамин состояние мебардро. рақамҳои тисел дар ватсап дасти ака 931 99 28 28. марҳамат занг бизанед бардро. деҳаи Чордалин гуфтамонтон, дар Қумсангир. ба эълони сеюммон мегзарем. ба сеюмин эълон боз як хонаи бениҳоят хуби дигар дар Душанбе аст. бинае ки бардро 1 сотиқ замин дорад. 2 шонак аст ва дорои 2 ҳуҷра. ана 300 000 сомонӣ нарх дар Душанбе. танами сомония бардро.
дар сомонӣ аст. хона дорои ҳамаи намуди документ, яъне ки 100%. хона дар маҳаллаи Зайнаббибӣ аз роҳи калон 300 метр боло аст. 300 метр аями роҳи калон боло аст. хоҳен боқӣ маълумотро агар пирсон шавед, рақамҳои 010 19 87 87 марҳамат занг бизанед, рафта аз наздик як маротибаи дигар бибинед хонаро. хуб, ба чормин эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯшии дигар дар Нагорни аст. дами душанбе дар Нагорни аст азиз, 4 комната дорад, дорои 6 сотиқи замин бо нархи 320,000 сомонӣ. ҳолата бинем бардор азиз, ҳастаинра 4 комнатага дар сои Нагорни аз бозори Меҳргон тахминан як 9 километр бардор азиз, ҳамин қадр аз инса дорад. хуб, рақамҳои 905 44 44 13 марҳамат занг бизанед. деҳаи Курпай меган, қиблаи деҳаи Курпай аз Нагорни 9 километр дуртар. марҳамат занг бизанед, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. яккара ман мешиносам худам. ба панҷумин эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯшии дигар дар Душанбе будааст, дар тарафи Мавлоно. бардор азиз, бовар кунагар бениҳоят дилим сӯхт. бениҳоят 6 ҳуҷрага 6 сотиқи замин дорад. ҳамин хонара пештар бо нархи 850,000 гуфт барои оператсияи фарзанд, яъне ки ин қадар боз нархша поинтар гузоштанд. 550,000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос, рақамҳоша гузоштагием, ҳам ватсап, ҳам дастӣ, ҳам русӣ, ҳам тоҷикӣ. рақамҳо бардор азиз 110 33 44 25 ва +7 996 437 92 72 наздик ба беморхона ва масҷид. хонаи ҳавлигии 6 сотиқи замин дорад. 6 комната, 2 комната бо коридораш ремонт кардагия буз. хай боқӣ маълумотро бардор хоҳишмандам пурсон шавед. хато накунам, эълони шашум буд. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор аст. хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор бардор азиз, дар маҳаллаи Уртабуз аст. 3 комната 2 сотиқи замин. инаш боша бардор азиз, бо нархи 185,000 сомонӣ. бо нархи 185,000 сомонӣ. ин ӯ хона нест бардоро. ӯ хонае ки да облошкаш диден, он нест, и дига ай. рақамҳои 30 10 68 23 марҳамат занг бизанед. ремонташ коробка 200,000 сомонӣ. агар дошта бошед ҳамира харидорӣ кунена, боз 15,000 дига ҳамин хона да бизанен, бовар дорем ки метавонед ки дар омада зиндагӣ кунед. ба ҳафтумин эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи дигар дар ноҳияи Данғара аст, дар деҳаи Ҷартепа аст бардоро. 4 ҳуҷра дораду 6 сотиқи замин дорад бо нархи 320,000 сомонӣ. агар ки шумо бардоро 4 ҳуҷра ва 6 сотиқша бихарен, бале ба нархи 320,000 сомонӣ мета. агар ки бигӯен ки не, сотиқиш мада камӣ мекуна, майдатарай, 4 ҳуҷра ва 12 сотиқ агар шумо харидорӣ кунем бардор азиз, нархаш бошад шакли дигар мегирад, яъне ки бо нархи 420,000 мешавад. бо нархи 420,000 сомонӣ мешавад. вариантҳоро бардор азиз ба шумо фаҳмондам. ба фикрам ки ба шумо фаҳмо шуд. агар нофаҳмо бошад, метавонед ки навора боз бардоро қафо бигардонед. гараж дорад барои мошингузорӣ, яъне ки шумо автомобил доред, дами хона гараж аст. хуб, боқӣ монда маълумотҳо чӣ ки дар рӯи навор рақамҳо мондагӣ аст, хоҳишмандам занг зада пурсон шавед. ба ҳаштумин эълон мегзарем дӯстон азиз. боз хонаи фурӯшӣ дар ҳамин нуқта, дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Ҷартепа. ҳамин хона, ҳамон хонаи ҳамон ака аста, иш бошад дига хонае. 6 сотиқ дорад, 3 дар хона дорад. ҳолати хона бардоро ба ҳисоби коробка 100% ҳисоб мекунем. яъне ки тайёр нест, омода нест. шумо наметавонед ки айни ҳол бихаринед, бадрои зиндагӣ кунед. ҳолати коробка ва беремонт 220,000 нарх.
ҳамон рақамҳое ки гуфтам дар ҳаминҷа ҳам гузоштагиай. як бор дига хай такрор мекунам. 759 17 22 70 ва 918 17 22 81. наздик ба масҷид, мактаб, балниса, кӯдакистон. ремонти ям ба шумо маълум ва ҳуҷҷатгузоришам маълум аст. ба эълони нӯҳум мегзарем ва шахсиятҳое ки бардори азиз айни ҳол дар ваҳдат ҳастем. наздик ба пажаркаи кӯҳна. пажаркаи кӯҳнара агар ай ваҳдат бошен бардоро 100% медонен. ба ҳамон наздик аст. ин квартира аст, хона нест бардоро. 2 комната дорад, дар якум ошона қарор дорад, 58 метри квадратӣ дорад. ба нархи 415 000 сомонӣ. рақамҳои 35 440 202. марҳамат, занг бизанед. срочно бояд бифурӯшем мега. илтимос, агар харидор бошед, хоҳишмандам занг занед. алиш намешаване ки масъалаи алишӣ надора. ба даҳумин эълон мегзарем. ба ҳамон хонае ки бардоро аз аввали навор воима карда омаисем. навбати ҳамон расид. хонаи фурӯшӣ дар вахш аст. дар вахш дӯстон, дар савхози вахш аст. аниқтараш дорои 3 ҳуҷра, 3 комната ва 5 сотиқи замини дигар. бардоро ҳолати дарунии хонара бинен. састенера бар ки агар хидмам ҳавасм кард, конкрет намегӯм, то бардоро ҳавасм кард. 185 000. рақамҳои 901 60 14 18. марҳамат, занг бизанед. савхози вахш бирен ё ин ки нарафта биродари азиз, акада занг бизанед, ба ин ки агар ҳамуҷа бошӣ, ман ба савхоза мерам, хулос аисимо вомехӯрем, рафта хонара боз аз наздик бибинен. эълони 11 буд, агар хато накунам, ё ин ки 10 буд. хонаи фурӯшӣ дар бохтар аст, дар Қурғонтепа. дар Қурғонтепа аст биродари азиз. 4 ҳуҷра дораду 2 сотиқи дигар замин дорад. наздик ба бозори Фаровон. бардорои бохтар буда. шахсое ки дар Қурғонтепа ҳастен, ҳамин хона наздик ба бозори Фаровон аст. 390 000 нарх. рақамҳои 881 04 5005. марҳамат, занг бизанед. количество комнатаҳоро бигӯям, гар 4 комната дорад. хона наздик ба бозори Фаровон. ба эълони 12 мегзарем дӯстон. боз як хонаи бениҳоят зебои дигар дар Турсунзода аст, дар Саркор, дар Камуна. дорои 4 комната ва 3 сотиқи замин. ака бинен, бо нархи 385 000 сомонӣ 4 комнатага чунин ҳолат. бовар кунед, ага бардор азиз, бениҳоят ҳавас мекард. дар райони Саркор, Камуна. аз нуқтаи назар бардоро ба мо шумо маълум аст ки хонаи нави ба чунин ремонти нави замонавӣ беҳуҷҷат нахоҳад буд. беҳуҷҷат нест. дӯстон, рафта бинед. табъи дилатон шавад, агар харидорӣ намоед. ба мисли ман, агар шароити молитон нарасад, дар ҷустуҷӯи дигар хона шавем бардоро. даромада дар канал наворҳои моро пайгирӣ кунен, бибинен. нархҳои гуногун ҳам вуҷуд дорад бардоро. ба охири барнома расидаем. хоҳишмандам лайкатона дариғ надорен. ҳатман дар канал обуна шавен, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. чунин рекламаи зебо хоҳем, агар дар рақамҳои рӯйнавор буда, метавонед ки муроҷиат кунед бардоро. Авто ТВ дар хизмати шумо аст, подписчикони муҳтарам. белайк ва обуна шида наравен. ба шумо ташаккур мегӯм, то ҳамин дам бо ман бидед, наворро тамошо кардем. ман аз ин миннатдор. то наврҳои оянда дар паноҳи худо бошем бардоро.